Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Бози ТЖ 01. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. Ина бо дастгирии шумо бозии даҳама оғоз кардем. Яктаги лайк гузошта мешавад, аммо лайкҳоро бизанен, навори бозии даҳра то охиша тамошо кунед. дар бозии даҳ сета мошини беҳтарин, билетош пешакӣ мегӯм ки камтар мешавад. Мошини якум Chrysler 300 дар ҳолати беҳтарин ай дӯстони азиз. задни камера, манитукет, коробкаш автомат, ҳамаи қоидаош катяй бо дискои беҳтарин дорад дӯстони азиз. Деюм мошини мо Opel Zafira солиш 2000 май. Дата сидении пеш обогреватель дорад, 4 электропакет, иша монитор, задни камера дорад. Бо хубиш чия ки танировкаи 1 сола ҳуҷҷатош катяй. 1 сола ҳам ҳуҷҷати мошина, ҳам танировкаш ай дӯстони азиз. Мошинчаи беҳтарин ай. Инай бо мошини сеюм Volkswagen Golf ки коробкаш автомат, 1 сола ҳуҷҷати пурра дорад. ҳозир даруну беруни мошиноро ҳамаша сёмка мекунем. ҳар яктаи шумо метавонед мошиноро бинед ки кадом ҳолатда дӯстони азиз. беғарзаи ин сета мошин бо конвертои пулиам дари бозӣ ҳастанд. ранги ҳамешагӣ билетҳои бозӣ арзон мешавад дӯстони азиз. нархи як дона билет 350 рубли русӣ, 3 дона билет 1000 рубл да гирифта метавонед. 10 билет гирифтед, як билети дига мо падаркатон карда мешавад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои Сбербанк дар болои навор, Сбербанк ба номи Меҳроб, корди миллӣ ҳам дар болои навор мешавад ки шумо метавонед ай Тоҷикистон бо тариқи корди миллӣ билет бигиред. касе ягон чизро нафаҳмид метавонед дар WhatsApp мода бинависед. маълумоти пурра оиди бозии шумо да мо пешниҳод мекунем. конвертҳои пулӣ дар болои навор 100 таи дига конверти пулӣ мешавад беғарзаи мошино 10000 рубла, 100 доллара, 1000 сомона, 50 доллара, 40 доллара, 30 доллара, боз мешавад 200 сомона ва 1000 рублаи русӣ конвертҳои пулӣ мешавад дӯстони азиз. дар ин бозӣ обши 2800 билет иштирок мекунад. шитобен то дер намонед. як одам то 100 та билет ҳам гирифта метавонад дӯстони азиз. ина рақамҳои WhatsApp, ина рақамҳои Сбербанк. туҳфаи солинавитон мешавад ба фикри ман дӯстони азиз. ҳама касам яктаги лайк гузошта мешавад. бигзорен то охири навора тамошо кунед. ҳозир даруну беруни мошина сёмка карда ҳамаи шумо нишон метавонам. ба ҳаматон бурдборӣ хоҳонам.